дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи клуби вилояти Хатлон алахусус ноҳияҳои Баландкӯ дар ҳошияи моҳвораи ҷавонон ва бахшида ба 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, махсусан мусобиқоти гӯштини миллӣ бо маром ташкилу роҳандозӣ гардида истоданд. Ин навбат дар деҳоти Одинабоӣ ҷамъияти деҳоти саричашмаи ноҳияи ба номи Шамсиддини Шоҳин бо ибтикори соҳибкорони маҳаллӣ ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мусобиқаи гӯштингирии гӯштини миллии тоҷикӣ баргузор гардид, ки дар ин мусобиқа беҳтарин варзишгарони ҷумҳурӣ ширкат варзида барои ба даст овардани тӯҳфаҳои пуливу молӣ ва шоҳҷоиза бо ҳам нерӯозмоӣ карданд. Нахуст ҳамчун рамзи эҳтиром ба фаъолияти кории чанде аз собиқадорони соҳаи варзиши ноҳия ва варзишгарони дохилу хориҷӣ, ки ба ин мусобиқа ташриф оварданд, тӯҳфаҳои таъсиснамудаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва соҳибкорони маҳаллӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. Дар ҳафти чорабинӣ дарж гардид, ки бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии ҷавонону варзишгарон ва муаррифии дастовардҳои онҳо дар мусобиқоти имрӯза гӯштингирони наврасу ҷавони минтақаи Кӯлоб ва ноҳияҳои мамлакат иштирок намуда рақобатҳои ҷолибу диданиро пешкаши ҳозирин гардониданд. Ёдрас мешавем, ки дар ин мусобиқа беш аз 5000 нафар ҳаводорони гӯштингирӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам омада ба паҳлавонони худ мухлисӣ карданд. Баъди ба даст овардани ҳар як ғолибият, паҳлавонон аз ҷониби кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ сарфароз гардида барои ба даст овардани шоҳҷоизаи мусобиқот талош варзиданд. Барои ба даст овардани яке аз ҷоизаҳои мусобиқа сараввал, Фирдавс Насимов бо рақиби худ Рустам Кабиров ба майдон баромада гӯштингирӣ карданд, ки дар ин рақобат Фирдавс бар рақиби худ дастболо шуд. Ҳамин гуна майдондориҳои ҷолибу ҷозиб аз ҷониби паҳлавонони шинохта Бобоҷон Бобоев, Баҳром Суфиев, Фарзин Ҳусейнов, Зоҳид Ҳусейнов, Субҳиддин ва Муҳиддин Халилзода, Абдуллои Ориф, Рустам Ҳакимов, Суҳроб Муҳаммадиев, Абдуллои Шералӣ ва дигарон баргузор шуд, ки ба мухлисон хеле писанд омад. Дар идомаи рақобат ду тан аз паҳлавонони вазни миёна Муҳаммадисо Раҷабов, ки ин варзишгар айни замон ба ҳайси сарбози қатории қисми ҳарбии 54-53 риёсати қушунҳои дохилаи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат намуда, то баромадан ба даври ниҳоӣ 3 ғолибият дошт бо рақиби ҳамвазни худ варзишгари муваффақи майдони имрӯза Мулло Раҷаб Халифаев, ки дар ин ҳамоиши варзишӣ 4 ғолибиятро ба даст оварда буд, вориди майдон шуданд. Рақобати ҳар ду паҳлавонон вақти хеле зиёд тӯл кашид ва ниҳоят дар як ҳолат дасти Мулло Раҷаб Халифаев лад бардошт ва мувофиқ ба қоидаҳои ҷоришудаи гӯштини миллии имрӯза шоҳҷоизаи мусобиқот насиби Муҳаммадисо Раҷабов гардид. Сипас ба Муҳаммадисо Раҷабов аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин калиди шоҳҷоизаи мусобиқот автомашинаи сабукрав тақдим гардид, ки кулли мухлисон аз ин дастоварди варзишгар ба хушнудӣ истиқбол гирифтанд. Ман сарбоз қатори Раҷаб Муҳаммадисо тӯли 7 моҳ аст, ки дар қисми ҳарбӣ 54-53 Вазорати корҳои дохилӣ хизмати ҳарбӣ дорам ва дар ин мусобиқа сазовори шоҳҷоиза гаштам. Раҳмат барои мусобиқае, ки дар ин мусобиқа мо дастгирӣ кардам. Мушкил буд, аммо аз ҳисобе ки травма гирифт, сазовори шоҳҷоиза гаштам. дар як гӯшаи зебоманзари ноҳияи Шӯробод тамоми халқ дар инҷо омаданд. Бартари ин чорабинӣ аз он иборат аст, ки ман фикр мекунам аз тамоми гӯшаву канор, ҳатто аз ҷумҳурии бародарамон Ӯзбекистон, аз тамоми миллатҳои минтақаҳо дар ин ширкат варзиданд. Мавриди зикр аст, ки бо эълон гардидани моҳвораи ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат силсилаи мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла гӯштини миллии гӯштингирӣ бо маром идома дошта, дар рӯзҳои баъдӣ баргузории чунин мусобиқаҳои боҳашамат дар дигар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар назар дошта шудааст.